Kamzulcha to'dan mamishi. Ҳашмуда осоная пулёви. Ма бозикада гаштам. Ҳолиам хебошида равум. Ҳамада нишон метем. дар хона шида ай телеграм пул кор кардан мехоҳӣ? Иҳа мехом. Мӯл пул кор кардан мехом бисёр. ман Турдиалӣ ай тренд ҳастам. агар ту бихоҳӣ дар мо сармоягузорӣ кунӣ, мо пулта 10 баробар зиёд кардан метиҳем. Кимча? Трейдинг шумо ҳаматон дурӯғ мегӯед. Шумо ҳаматон маро фреб мекунед. Шумо ҳаматон мошенники. агар ту мода бовар накунӣ, ина исбот. Ассалому алейкум, Турдали тренда ма раҳмат гуфтаниём. Авай сабаб шуд ки 2000 сума 20000 сум карда гирифтам. Турдали тренд боваринок трендай. Раҳмат Турдали ака. Турдали, ман мепартом. Ма дака 10000 пластай. Мана бигзарондум. Мана биги пул рафт. аҷоиб, пули ту уже 8000 шуд. Ман 8000 пул дорам уже. Пулма метияку? ҳадаҳа нашав, боз ҳам пулта айда зиёд карданаш мумкин. Тамом, Турдали, 5000 пенсия учам дада симай. Ина гузарондум. Пул бір рафт. Қабул кун, Турдали. натиҷаи хуб, пулут 50000 шуд. Ебак! Турдали, ҳози очан ку ай хирсанди. Ебак! Нага. барои очат хирсандам. Молодец, Турдали. Илшод, چیکار کردی جورا؟ هیچی نه، کنتربوز کردیم. برا جورا غمنا تبرای خفه کرشم. برا. ҳеҷ кокадит инҷиай. Турдали, я жура дорум, умар дана метуна. Исира ҳич када гав назам, марам ҳич када гав намезанам. Толка ма бошавум, мазур шавум. Ну, понятно. Чико кунам, гавзан? акт бисёртар пул монда, бисёртар даромад ба даст биёр. Ҳозир ҷураҷон? Турдали, брачка, хонар фурӯхтум, мошина фурӯхтум, молора фурӯхтум, пулои касса кадаги дадама ҳамаша гирифтум овардум, ғаризанак ҳама чира фурӯхтум. $80000. Отправление. Принимат қилинг. камзулака, мо шуморо табрик мекунем. мо шуморо ба ҳамроҳи коллегамон ҳурмат мекунем, чунки шумо бо муваффақ. хобатон бор. Турдали, ту серьёзно шӯхӣ дорӣ? Турдали, бозӣ нака ҷура. Жингаламу, ту чико кадаси? Ман тара ба